Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дӯстони азиз, хуш омадед. Фею салому алайкум. Ва алайкум ассалом, хуш омадед. Салом алайкум ака. Ва алайкум салом ҳабиба. Ва алайкум салом апаи азиз. Раҳмати калон миннатдорем. Я Аллоҳи меҳрубон. Шукронаи худованд созем, шумо созен, саломатӣ хуба? Алҳамдулиллоҳ, шукронаи Аллоҳ хуб ҳастем мо. Шумо чӣ хелен? Аҳволотон хубай? Кору боракотон хубай? Зиндагиякотон хубай? Гап додаку. Бо дуои шумо гаштем дударак. Зинда бошем, зинда бошем. Шумо хуб бошен, мо хубем ака. Худованд ҳамеша саломат бошен, ҳамеша сарбаланд бошен. Кору бору хуб, фарзандҳо соз. Шукронаи Аллоҳ, алҳамдулиллоҳ, ҳама хуб аст. Фарзандорам созанд инҷа. Так. Админи канала хабардор кунем, ки мо дар пахши мустақимем, ки админи каналро хабар надорад. Так, Парвиз. Салом ва алайкум салом, хуш омадӣ бародар. Парвози баланд. Хуш омадед Парвози баланд. Бахшиш номтонро Парвиз хондам. Парвози баланд, хуш омадед. Хабар кардам ба ҳазур. Бо он соз бошем. Хабаршон кардем? Так. Шумо хабар карда бошен хубу, ба ҳар ҳол бо ман навиштум дар имошон. Муродилло Боев, салому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадед. Акаи Чарик Про. Акаи Чарик Про чӣ кор бошад? Алайкум барсалом. Так, хуш омадед Муродилло Боев, зинда бошед бародари азиз. Ҳама каса хуш омадед. Ҳоли се нафарен, саломат бошен. Шумо нағзин брат. Меша шукронаи Аллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, созем, хубем. WhatsApp-шонда нависондем. Бисёр хуб. Ман имошонда нависондум, ки чӣ кунанд биёян пахши мустақимшон. Ҳоли мебиёям ба фикрам. Ҳабиб, нашинохтам. Хуш бошен. Чӣ навигариҳо додар боду ҳаво чӣ хел шумода? Боду ҳаво мода алҳамдулиллоҳ гармаки хушрӯа. Краснодар даем мо. Боду ҳаво гарми хушрӯа. Так. Обод бошӣ бародар, хуб ҳастен ҳама каса. Шукронаи Аллоҳ. Ози шумодам клик метавем иншоаллоҳ. Парвози баланд
اینا دبیایید مدیریتر کردم سلکه کانالتون امونین برادر عزیز یای پینزا خوش آمدین یای پینزا مینت داریم علاکه لایک زیر کردین السلام علیکم و رحمت الله و برکاته дорогие друзья уважаемые подписчики وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته خوش آمدین добро пожаловать я и Пенза так алейкум бар салом Пенза джон гуфта фею так дальше мирим Исфандиёр Ҳамидов салом алейкум бародари аҳли ислом апашкаи мо чӣ хелай худованд чанд тансиҳату хонаобод бошад апашкатон алҳамдулиллоҳ хуба ҳоли мебиёя ба фикрам худаш ҳоли пахши мустақимаш мебиёя ба ҳар ҳол мо канали апаи азизмон ақидаи азизмонро пеш мебарем кам кам ҳоли хабардор меша мебиёя иншааллоҳ пахши мустақим Дилячка, привет, красавица. Дилия хуш омадин, Дилия апаи азиз, модари азиз хуш омадин, ҳама каса модарои азиз хуш омадин, зинда бошен. Пенза апаҷонум раҳмат, нағз хуба, худо ба шукр, худатон нағзмин апаҷон. Так, дальше мо ҳамиҷа ужин касодем гӯш дорам. Зинда бошен, иштиҳои таом. Зугми шумо муродило Тузукими шумо сози муродило мега ки апаи яи Пенза. Так дальше Исфандиёр аз номи ман давову салом расон апашкада бародар. Иншааллоҳ ҳоли худаш меомадагистай барое ки вай худаш дар дига шаҳраи апаи азизмон дар Казанай мо дар шаҳри Краснодарем мо фақат эфирои апамона иншааллоҳ пеш мебарем барои соат ҷамъ кардани гӯем ютубуш барои ҳамин эфирро пеш мебарем баъд мисол ягон суҳбати дӯстона суҳбатҳои хуб мекунем дар пахшҳои мустақим барои ҳамин миннатдорем бародари азиз Исфандиёр миннатдорем дар эфир ташриф оварден зинда бошен саломат бошед дӯстои азиз ман худам бародари азиз админи канали ҳунар ва табиатам дар ҳамин ду канал гӯем пахши мустақим мекунам ҳам ҳунар ва табиата ҳам дар канали Казан ТЖ беҳтарин дастгирӣ акаш так апаҷон зебо раҳмат нағз гаштем бо дуои шумо апаҷон так акаи админ ҳаракат кунен эфири ҳами апа вақттар так барвақттар кунен соати 22 шаб накунен ман кӯшиш мекунам ака хай хелай мо мисол кор мекунем ремонт гӯем дар ҳами корои устогӣ мекунем мисол ремонт заниматсия мекунем барои ҳамин смотря когда я освобождаюсь так гӯем ман дар хона кор мекунам ман метавонам пахши мустақим кунаму некем сабабша мефаҳмонам тона хай хулоса ман дар хонаи мисол ҳамин соҳиби хонам зиндагӣ мекунам шумо худтон фаҳме ки ино чӣ гуна либос мепӯшанд ман эфир мекунам некем ба ҳамин эфири ман меран мебиёянд либоспӯшӣ инора хай худтон медонед хонаи худшон ман инора ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам ки шумо чӣ хел либос пӯшен барои ҳамин ман шарм мекунам ки эфир кунам мисол дар ин пахши мустақим мисол шумо ваеро тамошо кунед барои ҳамин ино рафта омадан мегиранд исусу ман наметавонам ман нӯшам ба кора ман кор кардан мегирам мисол ҳамин ҷо ман зиндагӣ мекунам алҳамдулиллоҳ хай худтон фаҳмен бо
чӣ гуна ино либос мепӯшанд. Барои ҳамин ман наметавонам мисол пахши мустақима соати мисол муайян карда. Ҳамин кай вақте ки свободна шудум, ҳамон маврид ман дар Казан ТЗ, мисол канали Казан ТЗда пахши мустақима сар метиҳем. Барои ҳамин зинда бошем, саломат бошем. Ношигиришон ёра. Хай хулоса ҳамин хела бовар кунед, хай ин фарқ надорад. Зан ҳаста мисол, духтарша мисол ёки худаш ҳамон марда худша, хай таи шим мисол таги таҳпӯш мехезанд, мегарданд. Ман иноро мисол наметавонам мисол командовать кунам, гӯям ки мисол хулоса шумо ана ин гуна пӯшен, ана ин гуна пӯшен. Не. Ҳар як мисол гӯем ҳар як миллат, ҳар як соҳибзабон мисол тарзи либоспӯшии худша дорад. Барои ҳамин мо наметавонем иноро гӯем ки мисол шумо ин хел пӯшед. Агар мусалмон мешуд, ман гуфта метавонистам ки ту чӣ гуна либос бояд пӯшӣ. Барои ҳамин ман иноро ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Агар мусалмон мешуд. Хуш бошен. Зинда бошен дӯстои азиз. Миннатдорем ки дар эфири мо ташриф оварен, эфири Казанда. Садои дӯст, хуш омаден. Садои дӯст тавед. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Админ як шеър хонед. Шумо админ гап нест, ина як шеър мехонам. Ин шеъра ҳамин як 10 дақиқа пеш, 12 дақиқа пеш нависондум. Ҳамин нависондум эфири ки гӯем чикали Тоҷиксофтда даромадум, ҳамин шеърро нависондум ки эфирша қатъ кард. Хулоса барои шумо мехонам дӯстои азиз. Ҳозир агар сахнанӣ шуда боша, агар сахнанӣ нашуда боша, намехонам. Так. Камтар як 4 мисра ба фикрам. Админ ягон чӯҷа нест ми каналда эфир маззат неста Эмиродило. Чӯҷа мо чӯҷа дорем, ху мо чӯҷаҳомон дар Тоҷикистона. Фикри ана чӯҷаҳоро карандар кура, фикри чӯҷаҳои личаки иҷара не. Так. Админ ключ гап неста, бардори азиз, иншоалло ози ключ метента. Садои дӯстӣ. Так, садои дӯст. Мана клип додум та, бардори азиз. салом эй модари ғамхори пирам. Салом эй модари ғамхори пирам. ғарибам, мушкил аст ҳар кору гирам. Салом ай модари ғамхору пирам. ғарибам, мушкил аст ҳар кору гирам. ба осонӣ намеёбӣ пулу мол, ба осонӣ намеёбӣ пулу мол. Нигар ҳоли ғарибон бо чӣ аҳвол. Зинда бошен модарои азиз. Ин ҳамин шеъра карочи нависондум, гуфтум давом метаҳем ки админ каналша кӯш давом ша. Иншоалло ин шеър давом дора. Ин шеър давоми калони хеле калон гӯем ягон 15 мисра меша ба фикрам. Некем ҳама қофиябандӣ кардумша барои шумо хондум. Раҳмат акаҷон, зинда бошен. Иншоалло зинда бошен, саломат бошен. Ина карочи хушрӯ пурра нависонум Муродулло ҷон, баъд ина гӯем байт карда хонша. Машаалло, хаста набошен. баъд мехонӣ салом эй модари ғамхори пирам. салом эй модари ғамхори пирам. ғарибам, мушкил аст ҳар кору гирам. ғарибам, мушкил аст ҳар кору гирам. ба осонӣ намеёбӣ пулу мол, ба осонӣ намеёбӣ пулу мол. нигар ҳоли ғарибон бо чӣ аҳвол. нигар ҳоли ғарибон бо чӣ аҳвол.
حالا اینا من دوام میتم انشاءالله میخونیشم مرادلو تنج میشه. سلامت باشین مدرای عزیز، همتون دوست میداریم. زنده باشین مدرای عزیز. так зинда бошен иншоаллоҳ. каҷон саломат бошен. пензаҷон хуш омадед. худо омадайку. ассалому алайкум дӯстони азизам. так худо ман раҳ даем дертар медурам гап нестай. саломат бошен. хайр аму раҳда бошӣ иҷода аму гӯем подписчикота кам кам адве додан гирифт ё ки пиёда омадеси. так ҳама хуш омаден. хайр саломат бошен. зинда бошен дӯстои азиз. банк даем. худо пулои ютубаш нимат карди хонаро мекини. ама хеле караси чи. так салому алайкум. салом тебе ҳамадон хуш омадед. муродуллоя мегӯм мехонад сурудтона акаҷон. гап нестай. саломат бошен. ин суруд нестай ака. ин ҳамахе гӯем як шеъра шумо сурудаш мекунед мехонед шаб. ин як 15 мисра меша. ин бисёр чи гӯем суруди хушрӯ меша, суруди хуб меша. некем матра ки мехона шаба. иншоаллоҳ давомуш дем. оли ман ҳозир метавонам нависиму чӣ фаҳмонам тона некем наменависим ша. ина фикри хушрӯ карда нависонда. барои ман ду карада нависондани ина некем ҳозир наменависим ша. ман муродило нестум мегам. хай муродило набошӣ. ҳамун муродилоҷона баъд гап занен хонан бисёр хуб меша. бародари азиз саломат бошен. шумо муродило набошен ба ҳар ҳол саломат бошен. ҳама каса хуш омаден мега яи пенза. саломат бошен. саломат бошен дӯстони азиз. саломат бошен. ин муродило ҳаст. муродило аст. муродило нест. гап нест акаҷон. мегӯм мехонам. гап нест. некем оли ман нависим ҳамаша пурра кунам баъд хулоса пахши мустақимда менависимша. скриншот карда мегиринша. баъд хулоса муродило мехонаша. казан саросима шудааст. пулгирӣ рафтааст банк ютубаш. номша туғурӣ гиред админ. гап нестай. саломат бошен. ман гумон кардам ки муродило боев ҳамон бародар монад ки ин бародар муродило будааст. ба ҳар ҳол ака хафа нашавен. меша ки вақте эфирда гап задистем муродило мегем. ба ҳар ҳол чӣ муроде дошта бошӣ бародари азиз, ба ҳамаи муродот, барои ҳамаи муроду мақсадат худованд расоната. барои ҳамин дӯстои азиз ҳаматон сарбаланд бошен. ҳаматон ҳамеша сарсабз бошен. ҳамеша коротон бобаро бошаву ҳамеша бо ёди аллоҳ бошену ҳамеша дуогӯи якдигар бошен. дӯстони азиз бо дуои якдигар бо дуо мо месабзем бародари азиз. баъд бо амал ки кардем иншоаллоҳ ҳаракат ки кардем амал ки кардем ҳамаи орзу ҳавасои мо амалӣ мегардад иншоаллоҳ. админ мая девона кад то номша ёд гирифтум пир шуд. ҳамин муродило девона кад. хай ин гуфтан мегира. шумо ҳаму муродило гуфтан гирен шак. не муродило дигар касай муродило дигар. фаҳмо бародари азиз. фаҳмо зинда бошӣ. хай ки медонад ки дувайники ҳавай бошӣ. саломат бошӣ дӯсти азиз. муродило саломат бошӣ. ё аллоҳ.
Так, я Аллоҳи меҳрубон. ای دوست خدای مهربان یار تو باد. ای دوست خدای مهربان یار تو باد. خورشید جهان همه دوستدار تو باد. خورشید جهان همه دوستدار تو باد. ما اهل سخن دست دعا برداریم. ما اهل سخن دست دعا برداریم. فیض و برکات همیشه در کار تو باد. فیض و برکات همیشه در کار تو باد. زنده باشین برادرای عزیز. جمعه به همتون مبارک باشد. لیکن به هر حال گوییم دیرترک چی کردیم، امروز جمعه بود. جمعه روز سعید جمعه به همتون مبارک باشد دوستای عزیز. همیشه خانه آباد و سربلند باشه دوستای عزیز. Так, апаҷоном админи чӣ? Апаҷоном админи девона чӣ мега? Муродулло гуфта шиштая? Ман мегӯм Муродилlo дигар касая? Муродулло дигар касай. Бале, бале. Хапаку Муродилlo. Хавки, хавки бо админам девона накунӣ мега. Саломат бошед дӯстои азиз. Апаи пенза созен. Админ девона накун. Аз хоб хест. Ҷумъа муборак гуфтосан. Ба ҳар ҳол ҳами дер ояд ду шер ояд мегӯянд дӯсти азиз. Ба ҳар ҳол фаромӯш накардем гуфтем. Так, салому алайкум. Ва алайкум салом. Садои форам чашмута алова карда омадӣ. Хуш омадӣ бародари азиз. Созаки тенҷаки саломатиякот хубай? Кору боракот хубай? Зиндагиякот хубай? Ман ҳамиҷа. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Лаззат хуш омаден. Ина канали Лаззат омадааст. Хуш омаден. ин сағира қати ки гав зариста боша бода имош занг мезанам намебардорам. Бардор телефон так. Не, не. Хай сағира бо нагӯ ки зангам назадиам. Ман зангат задам. Бо нагӯ ки зангам намезанӣ, аҳволпурсим намекунӣ. Ина зангат задам. Дидесима зангат задам. Так, зинда боше бародарои азиз. Саломат боше. Шит гап нест.
دیدم. من دیگه آدم زنگ زدم. یا الله مهربان. مرادیلا زنده باشی دوستی عزیز، سلامت باشی. یا الله مهربان. اگر درد کند جانم فقط مادر می سوزد. اگر درد کند جانم فقط مادر می سوزد. اگر خار خلد پایم فقط مادر می سوزد. زنده باشه برادرای عزیز، زنده باشه مادرای عزیز، سلامت باشین. یا الله. خوش آمده بردارو، 3 نفر شدیم. خوش آمدین همه کسا. سربلند باشه دوستای عزیز. تا پرویز جان اومده. سلام به همه. با علیکم السلام پرویز جان، خوش آمدی. سوزاک پرویز جان، سلامتی کات خوبه؟ کار و براکات تنجه. سراسیمه تو دمی که وقتی پخشای مستقیم گروهی سراسیمه اینه که زنده باشی، آمدی، سلامت باشی. برای چی سراسیمه ای؟ هم وسطه میشه شکرانه علا. یا الله مهربان. برادر عزیز تیوی همدان سلکه کانالش مونده. در این دستگیریش کنین. 2 نفر موندین. سلامت باشید دوستای عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خیر با صغیره نگویی که زنگم نزدم. شما بسابه دین زنگ بزنم خب؟ من دینه گفتم، значит تو ایروز فهم که من ایروز زنگت بزنم گفتم، значит پگه زنگت میزنم. اگر گفتم که پگه زنگت بزنم، значит پگه دیگه زنگت میزنم. سلامت باشی. چی خیلی سلامتی ها چی خیلی باور کنی کو صدای فوران میگی که کسلم. در همه آدم کسلی یگام گرم مانند نیستی. من خوشرو دیدستم همین خیلی دام کرده روز تا روز دام کرده رفته استی. اوخه کامera دادرون وانا باشم. کسال تا معایم کنیم. صغیری دیونا سازی دیگه. هم صدای سلامتت خوبه؟
саломатӣ чӣ хел аст? Саломатӣ охӯ чӣ хел шидӣ? ҳай худо ҳамеша сарбаланд бошӣ садои фуран. Худо ҳамеша корот бобаро бошаву ҳамеша саломат бошӣ. Худованд як ҷо дарда набина бародари азиз. Ту ҷура ба ин ёшӣ худтаи хеле асабӣ накун. Ҳар фикри ҳар чиро накун. Хай ҳамун фикрам биёй охир ба ҳар ҳол ҳоли ҷура ёшӣ ҳоли гӯем зан гирифтагӣ нестӣ. ҳоли баъде ки зан гирифтӣ ба ҳаёта мефаҳмӣ ҷура. ҳоли зангир баъд ҳаёт айпеша ҷура. Барои ҳамин ба ёшӣ худта хеле афгор накун. ҳамин худованд умр дода боша, соҳиби ҳамаи чӣ мешӣ бародари азиз. Соҳиби ҳамаи чӣ мешӣ. баъд дуои холира нигоҳ карда нашинӯ, ҳаракат ки кардӣ, баракатша Аллоҳ метета. мо акӯ иҷода дар ҳамин пахши мустақимам бошем. Дар ҳаққи ҳаматон дуогӯем ҳамеша мекунем. Мо дуо мекунем шумо ҳаракат кардан гирем, баракатша Аллоҳ метиҳад иншоаллоҳ. Агар ҳамин як ҷода чорзуну карда шинӣ, немехелӣ ман шиштагим чорзуну карда ман мешинам, ҳамин соҳиби хона ман даме биёра як сум метия, ки ман Шамил мегам, ман Шамил инаи 100 рубла гирӯ, рав ягон чӣ хар биёр хӯ. Не, ман то нахезам як кор накунам, соҳиби хона манда ягон копейк наметиҳад. Яъне хай кадом фикрош мебиёяд? Фикрои
شیطانی دور میکنم مثلا جهت چیش میره گو خوبیش کی bu taraf İslam belay. Gno namekini. بله Rabina. بله Ana bahmi khoti rakhir maqsad sabe vaqt fikr mikno. یک یک جوی شبیه که مقصد مثلا یک شیء را لایسنس یا چیزی سو کارسی دبای ابو تا میگی مثلا ایو به کوره چی خیلی فکر میکنم شده بله انوز که وقتی ما فکر میکنم مقصد چی میشه بعد فکر میکنم ай фикри бисёр накун охи бачаи ёши якӯ ёши мегӯянд хароши барои ҳамин фикр куну фикра коре кун ки гузарара яке бисёр фикри хеле ҳархела накун охи асабота хароб накун беҳуда вообще фикр نیست فکرایی خیلی شما مثلا مثال میارید و فکر نیستم طرف خوبیش فقط فکر کنید ман фаҳмидум акӯ фикр тарафи хубӣ дорау некем ҳамо тарафи хубие ҳастае ки инсон
همه که در فیلم گوش آمده این از звук омадест. гӯш кун бародари азиз, вақте ки допустим ба духтаре оиладор мешӣ ба як духтар, хулоса ту намедонӣ ӯ духтару намедонӣ ки чӣ рафтору чӣ хислат дорад. баъде ки оиладор кишидӣ, баъд туро мисол меша ин нафарое ҳастанд ки нафарои фасоде ҳастанд ки туда хабар мекунанд ки ин духтар бераҳа буд, ин духтар қати фалонӣ мегашт, қати вай мегашт. ту то вақте ки ӯ духтара намедонистӣ, вақте ки оиладор шудӣ, духтар ба маъқули дилтай мисол духтар гӯем чизе ту мехостӣ, ҳамо духтар ҳавай ҳастай мисол. дар асл ҳамо духтар ҳастай. ту ҳеҷ вақт ба гапи дигароро мисол сразу сафсатаи дига одаморо гӯш накуну, калаи хита корфармон, ай инҷа баъд он духтар, он зан уже зани ту шудагия бародари азиз. зани ту шудагия, ту бояд вай тарбияи хуб диҳӣ. ту бояд тарбияи хуб диҳӣ дал шишта. вақте меша мисол мо наворое тамошо мекунем, меша ки мардҳое ки мисол бачаҳое ки мисол зан мегиранд, соҳиби зан мешанд, мегӯянд ки занмон нодухтар биромад, мисол айби вай мо пӯшондему, барои мо ихелӣ ухелӣ кардак, мисол баъзе мисол ҳамсаро мисол ношикрӣ мекунанд, баъд мисол вақте ки айбшонро мепӯшонанд, бо ба ҳамун шавҳар гӯем қаноатмандӣ намекунанд, гӯем ношикрӣ мекунанд, ҳамун шавҳарро ҳурмату иззат намекунанд. баъде ки мисол фарзанддор шудану гӯем баъд завон мебуроранд, завоншон якини метр дуроз мешавад, фикр намекунанд ки мисол айб доштан, айбшонро мисол маҳкам кардан, ҳурмати ихелӣ шавҳара карданда мисол ихелӣ ақлшон намегиранд. лекин вақте ки мисол айб дошта бошӣ, айбте ки пӯшона мисол, ё ки ягон камбудӣ дорӣ, вақте ки шинидӣ ки ягон камбудӣ дошт, вақте ҳамсардор шудагӣ набудӣ, мисол гирифтагиш набудӣ, баъд шинидӣ, аллакай вай дар тарбияи ту ин повод намешавад ки ту ӯ духтара гири сар теҳӣ. баъзе бародарои мо ақлшона хуб кор намефармонанд. ай сафсатаи як нафари дигарро гӯш мекунанд, баъд оилашона мисол ҷудо мекунанд, баъд сараш метиҳад, ҳа ту ихелӣ будӣ, ту бераҳа будӣ, ту ухелӣ будӣ. Инами мисол ҳамаи чиро аниқ накарда, як сафсатаи як казда мегирӣ, зиндагита мегирӣ, ҷазир мекунӣ, мепартоӣ. инам хеле дӯсти азиз. барои ҳамин ҳамеша фикрта мисол
салому алайкум дӯстони азиз. Бахшиш ҳамроҳи як бародар суҳбат карда будем. Бисёр суҳбати дӯстона буд, суҳбати бисёр муҳим буд. Барои ҳамин ҳоле ҳам суҳбатмон давом дорад, лекин ман қатъ мекунам. Бародари азиз, ман телефонро мекушам, баъд хай суҳбат мекунем бо. хушомадед ҳама каса. Дӯстони азиз, саломат бошед, ки дар пахши мустақими Казан-ТЖ даромадем. Раҳмат дӯсти гиромӣ. 45. Так, бо дига эфир рафтам, бо иқа уро бо иҷа омадам. Так, админ гап задеста буд. Саломат бошед дӯстои азиз. ҳама каса хуш омадед. Саломат бошед. худо шумо даҳам раҳмат барои дастгиритон. Саломат бошед, худо саломат бошед. Вале ман пахши мустақима қатъ намекунам, вале суҳбат кардан мегирем иншоаллоҳ. То вақти соҳиби хона омадан аст. Соҳиби хона ки омад, баъд хӯрок мехӯрем иншоаллоҳу баъдан боз суҳбатро давом медиҳем. бародарои азиз, ман намози шом мехонам. Бахшиш бародарои азиз, шом қариб ки қазо шава. Бахшиши зиёд бародарои азиз, ман намози шомам мехонам иншоаллоҳу бо баъдан қатитон суҳбат мекунам. Так, камтарак дер кардем, ба ҳамеди телефон қати гап заданмон. ё аллоҳи меҳрубон. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
یا الله مهربان. Так, хуш бошед апои казон. Хуш омадем бародарои азиз. Так. саломат бошед модарои азиз, ҳамеша сарбаланд бошед. ютуб гугл. Так. муфид додарам бишинен хапудам дарс сар шуд. чӣ хеле дарс сар шуд? یا الله مهربان. хаб иҷода ҷойи хӯрдан нест. дарс ки тамом шавад, баъд ягон чӣ мехӯрем. характери мана мега касан теҷа медонад. муфид. мо ҳамсуҳбатем. Апаи казан ба чӣ ба мактабои мода гуфтен ягон чӣ биёрен бихӯрем. саломат бошед. машааллоҳ беҳтарин инсонен. Апаи модар тиле. мо ҳам медонем ин иншааллоҳ. саломат бошед. ё аллоҳи меҳрибон. хай ҳамиҷода кадомтон хуб медонед
ман дар нави сени фаҳмонем вақте ки намози шом мешавад, чанд қадар вақт дорем ки мисол чанд қа вақти муайяне ки мо намози шома хонем қазо нашавад. Чанд қадар вақт аст? Мисол аз азона гуфтанд ки чени чанд қа вақт шома бояд хонем. як дастгирӣ кунед. Мактаби 45. ман ин рӯз самбуса кардам дар канал мепартом. Чӣ қудоҳ шом дар авда мегузарад? Барои ҳамин чанд қадар вақти муайян ҳаста, ҳамин вақти муайянша метонем анда гуфта ки чанд қадар вақт ҳаста. Мисол вақти муайян дорам. Мисол аз она ки гуфтанд то чанд қа вақта метавонӣ хони шома. тамом. Агар не якум худум апаи казан соатҳои чанда мепартоем бигем. Таққудо гӯш кунед. Вақте ки шумо навор мепартоед, ман пахши мустақим мекунам. Ҳамин пахшҳои мустақима ман посилка маҳкам кунам ки наворҳои шумо чӣ хеле ман худум мисол пахши мустақим маҳкам мекунам посилка. Ҳаминҳоро маҳкам кунам посилка ки мисол наворҳоатон просмотр гирад. Баъд мисол шумо навор мепартоед, наворатон просмотри соз намегирад. Ман пахши мустақим мекунам. Бо баъди ӯ навор гӯем пахши мустақим бо сахранӣ мешавад. ман овози админа паст кардам. Хонада одам. бале, саломат бошед. дар телефон овози мана паст карда мешунавад ки ай хеле овози мана паст карда намешавад. саломат бошед дӯстои азиз. Зинда бошед модари азиз. Зинда бошед. Максим Ульянус кӯи Анҷелус. Салому алейкум. Акаи шодӣ гап нест. саломат бош садои форам. Зинда бошед. ҳамун савол ман ҷавобшо мегирифтум, зур мешед. як 2 дақиқа ман звука мекушам. Бародари азиз, қати бародармон суҳбат мекунам. Иншоалло бо звука ҳуй мекунам.
гап неста, гап неста. Ҳозир шаурма печондестам, акаҷон. Та телефонтам дар шаурма печонсагара фурӯхтан гираки. Салом ба ҳама. Ва алайкум салом. Лола Малинови, ва алайкум салом. Хуш омаден. Апаи азиз, хуш омаден. ҳама каса хуш омадин. Раҳмат барои дастгиритон. Саломат бошен ҳама каса, дӯстои азиз. Камтар паст. Так, бале, камтар паст. баъди эфир ака ҳоли вақт меша намеша, хай ба ҳар ҳол метонем суҳбат карда иншоалло. Салому чаи Лолаҷон, созен, хубен, хуш омаден. Занг мезанам. Гап неста. имрӯз эфир кардам буд 32 лайк, нав мебинам 21 шуда. Чӣ ба омадиян гирифтиян? Чӣ? Так, эфиртон чӣ хеле буд ака? Чӣ хел ака омадиян лайкҳошонро гирифтиян? Аҷоиб. Эфиртон эфири хуб гузашт? Суҳбати хуб гузашт ёки ягон ҷанги ҷӯш шудан? Апаи Лола? Эфир хуб гузашта боша агар ҳар кор ки мекунӣ бигӯ бисмиллоҳ, дар ҳар суханат бигӯ иншоаллоҳ. Так, ман агар вақтам набошад, ҳамин лайка ҳаммада мемонад. Фарқ надорад вай кӣ ҳаст нест. Бале. ҳамунҷа мисол ҳамун ҷое ки лайкҳоро мондагиянд, ҷои дизлайкшам нигоҳ кунед. Агар чандта дизлайк шудагӣ, агар ҳисобшон кунед, қатъи дизлайкҳо агар 32 шуда, 32 бурояд, агар ҳамон нафарҳо буромадагӣ гашта дизлайк монда рафтагиянд. Хулоса ин хелшам мешавад. Учаи Лолаҷон, зиқ нашав. Кадом гӯшнаш будай? Лайка хурдай. Ҳамхелӣ шудая? Кадом гӯшнаш будай лайка хурда?
майли саломат бошен. Модари азиз, хуш омадем. нағз гузашт. Охиришда ҳамин Бадахшон омад, гапҳои безеб навишт. Ана охӣ, ана барои ҳамин гуфтестам, барои ҳамин пурсид. Ман сабабҳошро медонам, дар ки чӣ сабаб шудагия. пахши мустақими шуморо ҳавайи ҷазир кард. нағз гузашт мегӯяд. Охиришда ҳамин Бадахшон омад, гапҳои безеб навист. Қатъи Оиша разбор кардан. Ман куштам эфира. Дизлайк набуд. Ана ҳоли дизлайк ҳастай охӣ? 16 лайк аз ман. 16 лайк аз ман. Саломат бошӣ худо. салому алайкум дӯстони азиз, ҳамакаса хубен, нағзен. хаста набошед дӯстои азиз, сарбаланд бошед. неста значи лайкошуна гирифтиян рафтиян. барои ҳамин рӯ афтода нашавен. ҳоли бо бисёр мешав. ҳабдо лайк аз ман, 17 лайк аз ман рафта бо мегирам. саломат бошед, саломат бошед. чӣ лолаҷон дар кор боша, бар мазиқ намешавад. лайкҳои дига лайкҳои мондагирам ҳарқа ки далинча боршон ки гир баршона. иҷозат ҳасташ шумода? худо дирӯз шумо аз чӣ ҷиҳат хеле озмуд кардем ки ман хурсанд будам? худо шумо гуфтем ки худо имрӯз хурсандем. аз чӣ ҷиҳат шумо гӯем озмуд кардем ки ман ҳамун дирӯз хурсанд будам? худо ака ҳама рафт. ҳоли мебиян иншоалло. ман ҳамада мемонам лайк барои дастгирӣ. бале. ман ҳамин ҷо
охир гап задаву ханда кардиста будӣ, барои ҳамон гуфтам. Гуфтум ку худо медина, қатӣ гӯем дустур якум гап задум, духтаруму бачаам қатӣ хулоса хай хурсанд будум, гап задеса будум, гуфтаву хандида шӯхӣ кардеса будем. Хулоса инами нав пичин хӯрдеса будум ку ами як дона пичина гирифтум, дар даҳонам кардум, хӯрдеса будум, дар даҳонам мондум, гӯем хӯрдеса будум. Баъд духтару бачаам пурсиданд ки чӣ хӯрдесӣ? Гуфтум ки пичин. Модам те гуфт. Баъд ҳамихе дилам ганда шуд ки ба худо қасам ганда дилам ганда шуд. Беҳад гӯем роҳафтода шудам. Ами як ҳиссиёте дар гӯем дар танам омад ки ами замин кафаву дурам равам дар даруни замин да. Як ҳиссиёти аҷоиб омадам. Баъд телефонро қатъ кардам. Так. Лекин худоро хай шукр мекунем, дурам бошем, шукронаи Аллоҳ мекунем. Медонам дили худам барои фарзандон зиқе ҳаст ки ҳеҷ нагуфтанӣ. Бале. Бале худо. Ben iyiyim, sen nasılsın? Dürüst, teşekkür. Саломат бошен ҳама каса. Дӯстои азиз, хуш омадин. Пахши мустақим забономӯзия имрӯз устод якчанд дақиқа пеш сар кардагӣ буда. Пахши мустақим шуд. ҳамин марда ки ма ҳам дар Русия буд, ба ино қатӣ фарзандош гап задеста буд. Баъд бачам мега ота чӣ мехӯрӣ? Мардакам гуфт ки гӯшт хӯрдестам. Ҳамо бачаяки майдаякам мегарда мегашт ки ота тоқа мехӯрӣ? Мегарди а? Барои ҳамин инамихе ганда дили инсон ганда мешавад ки ба худо қасам ку ҳамои телефонро намекуштум. Хай мумкин хай чӣ хел гӯм чашмом лиқи об шуду хума доштум гӯем телефонро куштум. Ҳамин ҷудам шукронаи Аллоҳ мекунем ки
ҳами мессенҷерҳо ҳастанд, занг мезанем, мебинем ки фарзандомон чӣ хел калон шудесиянд, чӣ хел гап мезананд, қатимон чӣ кор кардесиянд, ҳаминҷудам шукрона мекунем. Хайрият ҳами гӯем ҳами телефон ҳастай. Пеш вақто вақте ки солҳои мисол ҷанг буд хубмонда, мисол падари ман Русия меомад, мо гӯем 8 мода 9 мода 1 солда мисол 2 сол 2.5 сол месуданд, мисол мешуд маврид вақтҳои мисол сахтӣ буд. 8 мода 9 мода ё ки 1 солда як маротиб гап мезадем қатиш. Ҳаваям ба як аз ов меомадем шаҳр, душанбе меомадем. Аз душанбе занг мезадем, соҳибои хонаҳоишон ки зиндагӣ кор мекарданд, ҳамон соҳибои хонаҳошонро мисол илтимос мекардем, ба файродшон мекардем ва қатишон суҳбат мекардем. Ҳозир шукронаи Аллоҳ ки телефонҳо мисол баромадагиай ва телефонҳо мисол занг зада суҳбат мекунӣ. Ҳозир дига ҳамин хел шудагиай ки ҳар як сонияу ҳар як дақиқа занг зада метавонӣ гап занӣ. Брат, чӣ ба каналҳои мора ягон бор хабар намегирӣ? Али МС. Бародари азиз, Али МС ТВ, ҳамин имои мана дорен. Ман ай уведомление омадагитон ку хабар гирифтам. Қиндай дӯстои азиз, хай мана фаҳмем ки ман мисол ремонт заниматся мекунам, инами фақат ҳамин шабо гӯем бекорам. Хуш омадӣ механик. Ва алайкум салом. Хуш омадӣ бародари азиз. Салом ҳамада салом. Шодибой намесондай. Хуш омаден ака, хуш омаден. Шодибой, саломат бошед. Ин мана ту чӣ хел ёфтӣ механик? Ман дар канали худам эфир накардистам ку. Механик, хуш омадӣ. Хулоса инаме хел бародари азиз, 8 мода ё ки 1 солда як маротиб гап мезадем қати падармон. Ина ҳозир шукронаи Аллоҳ кунем ки ҳар як сония, ҳар як дақиқа метавонӣ занг занӣ, қати модарат гап занӣ, қати падарат гап занӣ, қати ҳамсарат гап занӣ, қати додарат гап занӣ, қати хоҳарат гап занӣ, қати фарзандакот гап занӣ. Кор ҳозир ужин шиштагиам. Фаҳмо. Иштиёи таом дӯсти азиз, иштиёи таом. Ба ҳазир хӯрокта хӯрдан гиру суҳбати моро хай гӯш кардан гирем. Неким ин телефони баромадагира ҳозир бисёри мо, аксарияти мо бисёр ба роҳи ҳаром, ба роҳи фасод истифода бурдестем. Ба ҳамин роҳи телефонӣ. Чӣ хел мисол фиреб кардестем баъзе бародаро, аксарияти бародаро ҳамин ба тариқи телефон дар дига шабакаҳо, мисол дар дига мессенҷерҳо, Одноклассник, Имо, Фейсбук, мисол дар номи як нафари дига, худо зана ҳамихели инсонҳоро дар номи як нафари дига гӯем чӣ мекушоянд? Аккаунт мекушоянду ному фамилия ҳавая мезананд, сурати ҳаваи айличкаш медора скачат мекунанд, суратҳои личкаша чандтае дора, мисол дар гӯем дар албомуш скачат мекунад, мегирад, как будто ҳамон инсон аст. Баъд дар дурӯзиёру ҷурое ки ҳамон одам дорад, баъд ҳар яктаи вайда переписка мекунад ки ман дар фалон ҷо, ман дар границаам, ман дар қавристонам, биё ман дар пул парто ки ин қавркунҳо биёянд қаври мана кананд, ва ай қайдирини қавр берун буром. Инаме хеле фиребу тақал карда, рӯшона сиёҳ карда фиреб мекунанд бародарои якдигаршона. Хай ина мо бародари азиз ба ҳамихели инамихели гӯем шаҳрвандо қати, ҳамихели гӯем ҳамватан қати, ҳамихели бародари муъмини мусалмон гуфта, ҳамихели бародаро қати куҷо пешравӣ шавад. мо ба ин хеле ягон гурам пешравӣ намекунем. Бародарои азиз, нафарое ки дар ҳамин пахшҳои мустақим медуроем,
мабодо ягон мисол коргар ёфтан метавонад ягон кор ғалтидагиятона коргар дар курай иншоалло мисол дар кадом шаҳри Русия набоша, дар кадом шаҳри Русия набоша фарқ надорад. Гап занин коргар дар курай иншоалло ба телефон мисол наёфтен, ина тариқи интернета мисол гап занин мо мисол ҳаста кадом шаҳреда бошем бо ёру ҷуроҳо гӯем бародаро бисёранд. Занг мезанем хулоса иншоалло коргар меёем. Ё ки нафарое ки бекорен дар кадом шаҳрен гап занем дар ин пахши мустақим мисол гап занем иншоалло занг зада мепурсем рақамҳотона монед рақамҳотона метиҳем нафари кор гӯем таъмин мекардагида зангтон мезанад соҳиби кор мешавед. Ана ин хел мо пешравӣ мекунем. Аммо баръакс мекунем баъзе бародаро. Почти ҳама бародаромо мо баръакс мекунем. Як нафара телефонша метиҳем, даниёша метиҳем, як нафари фиревгари фасода вай мегира как Сбербанк гуфта занг мезана, мегира пулои инша медиза. Не хеле. Ё ки телефона мегира ай дастат, уна дар интернет дида буде бародарои азиз, дар иношам эҳтиёт бошен. Раҳ дарафтаси мегӯянд ки телефон туде ҳамин лубой ҳамин чанд касе мана гӯш кардасе бародарои азиз, телефонотонда ҳатман вақте ки гап мезанед қати ягон кас гапам намезанед мисол телефонтона дар прослушка монед гӯем галасовой запис монед. Инами галасовой запис бисёр чии хуб аст. Вақте ки вай мисол мегира суҳбат мекуна қати ягон нафар ягон чиза мутид мекуна пули тура дизиданӣ меша, ҳамаи доказательства ҳамаи гапзаниҳош запис меша дар вай. Дар ҳамин телефон запис меша. Инами як модара навоша дидем қати фарзандаш ду нафар инами корро кардагиан. Ҳамин агар хато накунем я 7-8 моҳ пеш буд ҳамин кор шудаги буд, ё ки тахминан 1 сол пеш буд. Модар қати фарзандаш инами модаре ки ҳамин гӯем чӣ хеле тарбияе ки ай падару модараш дидай, ҳамун тарбияро гирифтагиай, мехеза фарзандшам дар ҳамин роҳ мебарад. И баъзе модаро баръакс мекунанд. Ба ҷои фарзандшона як роҳи ҳалол, як роҳи рост нишоншон диҳанд, наъбарот фарзандшона меомӯзанд ки чӣ гуна бояд фиребкорӣ, фиреби найранга чӣ гуна бояд ёд гирифтан дар кор. Телефонро мегира занг мезана, дар бачаш мега ки бачаш запрос рӯй мекуна, код рӯй мекунаша, код мебиёд дар ин телефон, кода гав мезанаша тамом пули ки дар гӯем картаи инсон буд, пулош ҳамаш яғмо рафт, пулоро дуздиданд тамом. Лекин хайрият ҳамун бародаре ки телефоншо додагӣ буд, ҳамун бародар телефонаш дар прослушка будай. Дар прослушка будай ҳамун гӯем голоса запис мекардай, чӣ гапи гап мезанӣ запис мекардай. Ина ҳамин мисол аллакай чиша буровард. Барои ҳамин қапидан ёфтанд шумо ки кӣ будаю чӣ буда. Лекин мо ба ин хели феълу рафтор, ба ин хели кору кирдор чӣ гуна пешравӣ кунем, ман ҳаминӯшда ҳайрон мешавам дӯстои азиз ки чӣ хел мо пешравӣ кунем. Вақте ки мо худмона фиреб мекунем. Мо миллати тоҷик ҳамин мегӯянд ку ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ки бо ман ҳар чӣ кар он ошно кар. Ин бисёр дуруст гуфтагӣ аст. Нахоҳ мо бародарои азиз, бародарои миллати тоҷик, нахоҳ мо ҳамихели беномус бошем, мо фақат худмона дуздӣ кунем. Мо ҳатто иҷаи мақсади ман ин нест ки мо бояд на ин ки худмона дуздӣ кунему бо дига миллатҳоро дуздӣ кунем. Мақсади ман ин аст ки мо набояд ба кори дуздӣ даст занем. Мо набояд дар ин кори фасод даст занем.
اینمی یکدیگر مون فریب میکنیم بعد آنمی روزو میزنیم فقط با فریب یکدیگر که یک تایمی کار میکنیم ما که یک نفر فریب کنیم کیسه خودمون پر شد و کیسه اون نفر خالی تمام. حاضر همون نفرایی که در این نفرایی که ای کنکورس کنو بلیت میگیرن برداری عزیز همون نفرها اگر در این پخش مستقیم مود درآیند می نویسند که کنکورس حرام است بلیت خریدنش مثال اوای را دستگیری میکنن نه که فکرشون در اینجا می نویسند که این نمیخلی در اصل نگاه کنیم ما اگر با همه کار شیطانی با همه کار فساد حرام بودنش یک طرف میمونیم با در جامعه ضرر آوردنشون خودشون ضرر آورده استیان این فکر نمیکنن که ضررشون آمده است ضرر رسیده است نیتال که از ای کیسه خودشون مثال ضرر دیده استیان با دیگه انسان ها با ضررشون رسیده است دیگرها دا نگاه میکنن پخشای مستقیمشون رو تماشا میکنن نوارهاشون رو تماشا میکنن چی گونه این مثال این رنگ یک کینو میشه یک عبرت ای همه کلانا میگیرن نگاه کنین همین وقتی که این کلانای ما همین کارا میکنن خردسالا ایگجا آداب ایگجا آموزن دیگه نگاه میکنن که کلان کرده است فلان کارا رفته کردن میگیرن. من یک چی نقلتون کردگی بدم اگر خطا نکنم یه روز چی نقلتون کرده بودم برادر عزیز так در یک جو زندگی میکردیم یا که خلاصه یا که یک کینو رو تماشا کردم اگر خطا نکنم نگاه کنین وقتی که در یک جو زندگی میکردم مثال جیانو گویم تاغاو زنشو کودکش نگاه کنین جیانشو تاغاشو زنشو گویم короче мардак заниш қати духтариш қати ҷияниш қати ҷияниш бача заниш мисол духтар фарзанди хурдишам духтар фарзанди худаш мисол 4 нафар як хонада зиндагӣ мекунанд вақте ки мисол нигоҳ кунед одоба чӣ хел меомӯзанд ба вақте ки мисол дар пеши ҳамун гудак гӯем дастиш қати қафои занша мисол чақа меша ҳамин хел чақа меша баъд хай мера кор шӯхӣ карда мисол занша дӯстдорӣ мекунам мера кор марда баъд ҷиянаш мебина ҳамин хел ҷиянаш дар пеши ҷиянаш ҳамин хел мебина вақте ки марда кор мера ҷиянаш гӯем холаша ҳамин хелӣ мекуна ҳамин хел дастша мебара қафои холашда дастша мебара ина вақте ки мо одоба мо дар вақте ки як коро мисол чӣ мекунем нигоҳ кунем чӣ хел одоба меомӯзанд як даст расондана дид бо ҳамин корро такрор кард ҳамин кӯдак ҷиянаш буд ҳамин корро такрор кард одоба ини хеле нигоҳ кунем чӣ хел одоба меомӯзанд барои ҳамин вақте ки мисол фарзанддор мешавӣ бародари азиз ё ки бародар доре ё ки зан доре хоҳар доре ҳар яктаи ҳаминда прежде чем як корро мекунен як фикр кунен ки чӣ кор мекунед шумо дар асл мо и хеле фикра намекунем фақат як фикреро мекунем ки ҳамин мо маишат кунем як фоидаи гӯем фоидаи нафсонӣ ба мо расад тамом лекин ин як 10 дақиқа 15 дақиқае ки маишат мекунӣ роҳат мекунӣ ҳамин як дақиқа як соат лаззат дораву ба як умри дига бародари азиз ҳасрат дорад корро мекунӣ ҳамун як лаҳзаи мисол ҳамун корро мекунӣ баъди ҳамун кор кардан аллакай уже дар калад мебиёд бо гӯем ҳамун як шарфаи пушаймонӣ мебиёяд уже пушаймон мешӣ не ки маишат кардӣ бо пушаймон шудӣ лекин агар як зарраи дар тани ҳамун инсоне ки ҳамин корро мекунад агар дар танаш зарраи имон боша ақлу адаби инсониро дошта боша ҳамун корро даст гирифтан дар пеши ҳамун корро даст гирифтан танаш дар ларза медурояд ҳамун корро гӯем ҳамун корда дасту пош пеш намера дар ларза медурояд агар гӯем
ақлу адаби инсонӣ дошта бошад, имони мустаҳкам дошта бошад, ҳамун тан дар ларза медурояд. ҳамун пашмои тана вижаст карда гӯем боло мехезад. ҳамун пашми тана вақте ки як зарраи имони инсонӣ дошта бошӣ, агар хайна конкурскунош нигоҳ кунем, вақте ки моли ҳарома хурдестиян, дигар дар онҳо гӯем ин суханҳо тамоман кора намекунад. Шояд кора кунаву некем лучше поздно, чем никогда меган. ҳамин вақтш мебиёяд, ҳоли ҳамино пишаймон мешан. Барои ҳамин поздно рам нашидай, некем ба ҳар ҳол чем раньше, тем лучше. ҳамақа барвақт шава, ҳамақа хуб мешавад. ҳамин қадар тавбаву надомат мекунӣ, ҳамин қадар худованда ибодат мекунӣ. Лекин вақте ки шумо ин дуруст ва шумо дар ҳар як кору кирдори кардагитон ҷавоби худша дорад. ҷавобша худат метаҳӣ. Ҷавобша мисол вақте ки ман донам ҳамин зарар овардани ҳамин ҳаром будани ҳамина, ё ки як нафари дига дона, ё ки ягон нафари дигааш дона. вақте ки мо медонем, шунидагем аз як нафари дига, намерасонем ба як бародари дигамон, морам Аллоҳ ҷазо метиҳад ки чуа ту донистию нагуфтӣ. ҳатто илми исломирам надоштӣ, ба дига мавзӯъҳо, ба тарзи дунявӣ, ба дига мавзӯъҳо нахести нафаҳмондиша. бародарта ҳатто нахести нагуфтӣ, мисол натонистӣ гуфта. Чуа натонистӣ? Турам ҳамин имконията дошти, турам ҳамин қудрата гӯем дошти, қудрати гуфтана, қудрати тавоноии гуфтана. аммо баръакс мекунем. мо ба ҷои як бародармона гӯем ки бародар ин роҳи хатоай, ин корро накунен. ҳатто дар ай назари ислом ҳам мисол ин аз ҳаром буданшам як тараф мемонем, дар ҷомеаи мо зарар мерасонад, ҳамаро ба ҳамин роҳ бурдестиян. нигоҳ кунед, ина мо наметонем фаҳмонда. ҳаром буданша ва ё медонанд, 100% медонанд, некем бо ҳаром буданша медонанд, аз ҳамон моли ҳаром бо ба гуфти худшон хайр мекардиянд. ин кора барои хайр, фақат барои фоидаи киссаи худшон неҳу, барои хайр ин корро пеша гирифтагиянд ки як нафари нодору ночора аз пули конкурси даромад омадагишон хезанд ёрдам кунанду кӯмак кунанд. охир вақте ки шумо аз пули ҳароми даромади овардагион, ай пули як нафара фиреб кардагӣ, пули ҳаром, пули гӯем бедарду миёна шумо ба даст мебиёрен, дар як нафари дига хайр мекунед, ба гуфти худтон хайр мекунед. он нафар агар тани солим дошта бошад, ҳамин моли ҳаром ку аз почиги бинӣ, аз ҳамаи дили ҷигарат мезана, мебурояд. ҳамун нафаре да хайр мекунед, бо а як ҷо не а як ҷош, бо ҳамин қадар мушкилии ҳамун инсон бо зиёд мешавад, кам намешавад. ҳамун мушкилии одамеро да ту хайр кардагӣ, барое ки ӯ инсоне ки дар конкурси ту бозӣ кард, ин қадар пуле ки мисол бой дод набуридак, вай чӣ қадар хиҷолат мекашад, чӣ қадар пишаймониҳо мекунад ки чӣ да ман гирифтам ҳамин билета, пишаймон мешавад. бо ҳамин корша ҳастай нафарое ки мисол бо ҳамин коршон давом додан мегиранд, гӯем мути ҳамин кор мешаванд, ошиқи ҳамин кор мешаванд. баъд ҳар якта ин бо як сухани баде мега, як сухани гӯем як дуои баде мекунад. ин ҳамун чизе ки ҳамун пуле ки ту гирифти, гӯем ҳамун конкурс бо ай пули дига одамо хайр карда, ҳамун инсон аз почгоҳи бинии ҳамун одами гӯем ҳамун одаме ки мушкилӣ дошт, ту мушкилии ҳавая гӯем мушкилиш дар қанате шуди, гӯем пул додиша кӯмакиш кардӣ, аз почгоҳи бинии ҳамун инсон мебиёд, мушкилиш бо зиёдтар мешаву кам намеша, мушкилии ҳавая бадтар меша, ҳоли ҳамун инсону беҳтар намеша. моли ҳаром дар ягон кас насиб намекунад. як рӯз не як рӯз аз почкои бинитон мебиёяд. як бародарро фиреб мекунӣ,
мисол кӯҳ ба кӯҳ намераса, одам ба одам мераса, меган бардорои азиз. Вақте ки як бародарта фиреб мекунӣ, рӯзеш мебиёяд ки вомехӯрӣ. барои ҳамин мегӯянд ку сухан бисёр дону андаке гӯй, якеро сад магӯй, садро яке гӯй. Ин бисёр дуруст аст. барои ҳамин суханам бисёр донӣ, фикр карда гӯ. Сухан оҳиста гӯ чизе ки гӯӣ, вагарна оқибат рӯи ба рӯи. фиреб мекунӣ ё ки як сухан қатӣ, мисол бародарта як чи ваъда мекунӣ, баъд ваъда мекунӣ, вафо намекунӣ, ё ки хотиррасон намекунӣ, ки мисол ман натонистам ҳамин кора занг зада намегӣ, ё ки намебиёӣ намегӣ ки ман ҳамихелӣ кору ҳамихелӣ бор дорум, наметонам мисол чӣ карда. Дурӯғ мекунӣ, фиреб мекунӣ, ё ки пул мегирӣ, қарз мегирӣ, пулша наметаҳӣ, пага вомехӯрӣ, чӣ хел нигоҳ мекунӣ дар рӯи якдигаро. ин ҳамо ҳазорҳо нафаре шумо фиреб мекунед, пага дар қиёмат шумо ҳамаи шумо рӯбарӯ местед, ҳамаи шумо азоби худтонро мегирену лекин шумо рӯбарӯ мешед. худованд ҳеҷ гоҳ шармандаи ин дунё ахират накунад моро. лекин мо ошкоро худмонро ҳамихел дар публика бардораи азиз шарманда кардастем. мо бо забони ҳамун конкурскуноку 1.5-2 метр, 3 метр, 4 метр то 15 метра дурозай, мо шеърои нар мегам. ман шеърои нар, шумо кане биёен дар ин пахши мустақим, ё ки ина номерои телефони мо ҳастай, занг занен, шеъри наритона, як маротиб шеъри наритона нишон диҳен, гӯен ки мо ҳамин кора дига намекунем, ё ки буроен гӯен ки мо ҳамин кормона бародаро дига намекунем, ҳамин кор мо дар ҷомеа зарар намебиёрем. мо бинем шеъри нарии шуморо. мо шеъри нарии шуморо бинем ки шумо ба меҳнати ҳалолтон кор мекуневу зиндагии худтонро пеш мебарем. мо шеъри нарии шуморо бинем ки шумо зуборҳо мекушоед, мисол мавзӯъҳо мекунед, ягон одами нодору ночора хеста кӯмак мекунед. ана ина шеъри нариитон мегам бардораз. шеъри нарии шумо, мо шуморо бинем ки ба меҳнати ҳалолтон пул кор карда оилатонро хӯронда пӯшондастед. ана ин шеъри нария бардораи азиз. барои шеъри нар шудан меҳнати ҳалола якум омӯхтан дар кор, тарбияву таълиму тарбияи хуб омӯхтан дар кор ки шеъри нар шавед. аз шумо шеърои нара, шумо мегӯед шеърои нарем, шумо шеърои нара, ҳамун шеърои нари, ҳамун шайтонои нар шуморо истифода бурдастиям. шуморо хуб истифода бурдастиям конкурскуно. шумо шеърои нар, ҳамун гӯем Любов Марков, ҳамун нарро гирифтагиаи шайтон, шуморо гирифтагиаи базанӣ. шуморо базанӣ гирифта истифода бурдаст шайтона. аз шумо тариқи советҳои шайтон, гӯем тариқи мақсадҳои шайтон, шумо бародарои худтонро истифода бурда фиреб кардастед. ина пешравии мо. нигоҳ кунед бародарои азиз, бародарои тоҷик, нигоҳ кунед, ина гӯш кунед, ина мин пешравӣ аст. ина чӣ хел мо пеш равем, ина чӣ хел маблағ мо ба ватан роӣ кунем ки вақте ки ҳазорҳо нафара бародари тоҷики худмон хеста казино кушодагай дар интернет, казинои навиду, закрити казино не открити казино, рӯи рост мардума фиреб кардасай. дар ин бора ягон кас меша оли мавриде ки як чорае мебинанд иншоалло. оли мавридеш мебиёяд ки мераса ӯ рӯзе ки ягон чораи хуба мебинанд иншоалло. дурай ватанем. салом. ва алайкум салом. хуш омадӣ бародар. устоди азиз хуш омадӣ. миннат дорем устоди азиз, дар пахши мустақим ташриф оварем. зинда бошем. дӯстоне ки мехоҳанд забони англисӣ, русӣ, туркӣ ва дигар забонҳо омӯзанд, марҳамат ба канали мо ворид шаванд. бардораи азиз, чанд нафаре ҳамҷода 3 нафаре, 2 нафартон, нафарое ки намедонем, бардораи азиз, ина канали дунёи забонҳо. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ина канали дунёи забонҳо, чем мисол дар телефон, дар мисол телефонро мегирен ягон игра бозӣ кардана, вақти худтонро беҳуда сарф кардана. ина дунёи забонҳо, ина пахши мустақим дора.
ҳар рӯз соатҳои 7 гӯем ба 8 пахши мустақим дора. Бо аз худаш мисол оли менависа ки соатҳои муайянша иншоалло менависа, соатҳои аз чанд то чандай ҳар рӯз мисол пахши мустақим доранд, баромада суҳбат карда забон меомӯзанд, мефаҳмонанд ки чӣ гуна мо бояд бо кадом забонҳо чӣ гуна бояд гап занем, тарзи гапзаниш, тарзи навиштан, ҳама гуна ба ҳама нозукиёш иншоалло мефаҳмонатонанд. аз самбақаву пишак сар кардагӣ то қурбақаву картаклас ки дигароша мефаҳмонатонанд, названиёшонам ҳамаша мефаҳмонатонанд ки чӣ названи дора, чӣ дора, ҳамаи нозукиёшон мефаҳмонатонанд. бораи ҳамин дӯстои азиз роҳ афтода намешен, пушаймон намешен пахши мустақими ҳамин устоди азиз бироен. агар устоди азиз зинда бошед, зинда бошед. хай намихе устоди азиз вақте ки инами корҳои фасода даст мегиранд, ҳамин пешравия устоди азиз, вақте ки як кори фасода даст мегиранд, ин ба гуфти худшон пешравии ҷейбҳои уно ҳастад, пешравии киссаҳои ҳамон нафаро. ин хеле пешравиро ва ё намехоҳам. ҳамон нафарое ки дар ҳамин гӯем корҳои фасоданд, уно ин суханҳоро шуниданшам ҳатто намехоҳанд. ё аллоҳ, шукронаи аллоҳ шуморам созен иншоаллоҳ ки ҳаматон. шукронаи аллоҳ хуб ҳастем. бардори азиз зиндаву саломат бошем. ё аллоҳи меҳрубон. меша мавридое ки дар ҳами чиз интернет медуроем, навори тарбиявияй мехоҳӣ мисол наворо пафтагиам ки тамошо кине, як таълиму тарбияи хуб омӯзе, ҳамон наворҳоро тамошо мекунанд, ба дигар роҳҳо ҳамин бародаро ҳамон наворе ки тамошо кардагианд ҳамина истифода мебаранд. аз ин бояд таълим гиранд. ин баръакс мешавад. мо саҳнача мекунем, гӯем мепартоем ки як кас одоб гира, ҳамин саҳначаҳоро наметонанд ки как гӯем якум ҳавая ба тарзи адабиш ҳамина ба тарзи адабиш саҳначаро гузаронану баъди ин ба тарзи беадабиш гӯем саҳначаро богузаронанд. ана ин гунада як чӣ меомӯзанд. вақте ки мисол як саҳначаро тайёр мекунанд, фақат ай тарафи беадабиш тайёр мекунанд, фақат роҳҳои фасодиро нишон медиҳанд. конечно ояндаи насли наврас ҳамин роҳҳои фасодро ёд гирифтан мегирад. як саҳначае гузаронем ки мисол ҳамун саҳнача фақат роҳи таълими тарбияро нишон диҳад. баъзеи мо бародаро шояд агар гапи ман дуруст боша нависонед иншоаллоҳ, баъзеи мо ҳамин наворро тамошо мекунем, лекин баръакс мефаҳмем. агар ақл хуб кор фармонем, мо бояд ин корҳоро накунем, лекин мо ҳамин кора баръакс мекунем. ҳамин коре ки наворе ки тамошо кардагием, ҳамин корро чӣ хеле ки нишон додагиай, ҳамин корро мо истифода мебарем, як бародари дигамонро фирем мекунем, ё ки ба модару падармон ҳамин гӯем модару падарша ҳурмат намекуна, иззат намекуна, ҳамин корро дар падару модармон гӯем мекунем. ҳамин хислата ҳамин рафторро дар падару модармон мекунем. ҳамин рафтору ҳамин хислата дар зиндагимон истифода мебарем. ҳамин агар ҳамин наворҳоро ду навор карда агар нишон диҳанд, бисёр таълиму тарбияи хуб мегиранд. лекин як навор карда мефаҳмонанд, фақат корҳои фасод мисол инами хел чӣ хел тарбия омӯзанд, лекин баръакс мефаҳмонанд, ақлшонро хуб кор намефармонанд. зинда бошед. хуш омадед бародарои азиз ҳама каса.
ё ки саҳначаи ҳаҷвӣ гуфта саҳначаи ҳаҷвиро мегзаронанд, ба як тарзе мегзаронанд ки механдонанд. Чӣ мекунанд? Агар дар асл тамошо кунед, ҳамин дар зиндагӣ ҳастае ва ё как саҳначаи ҳаҷвӣ чӣ карда нишон десиянд, механдонанд моро, некем дар асл дар зиндагӣ ҳамин дар ҳақиқат ҳамин корҳо меша. Як нафар тамошо мекунад, как саҳначаи ҳаҷвӣ гуфта шӯхӣ кардум мега, шӯхӣ мекунаву некем ҳамаи кор аз шӯхӣ сар мезанад. Шӯхӣ мекунӣ, ин рӯз дар рафтаи сиқати ҷуръат, дар пишти кали ҷуръат як шапалоқ мезанӣ, мегӣ ман шӯхӣ кардум, пагар забон мебинӣ, як шата дар куниш мезанӣ, мегӯ ман шӯхӣ кардум. Ҳамин шӯхиро ҳамихеле мекунанд. Паги дигараш мебиёӣ, қати ҷуръат мезанӣ, сари фуки ҷуръата ҳавор мекунӣ. Ҳамин шӯхие. Дурай ватан хурдан гирӣ. Очи ҷонат шавад. Бардора, овози ман рафтеста ё ки нарафтеста? Апай казам ма бурам мардаку хонадай. Саломат бошед. Овоз ҳастай. Саломат бошед дӯстои азиз, саломат бошед. ё ки ихелиш ҳам меша, бардори азиз, ки ҳами ягон филмҳо мемонем, мо тамошо мекунем. Мисол аз DVD-я ё ки дар баъзаҳо мондагия филм тамошо мекунем. Ҳамун филмҳо аз то синни 18-солагира мисол ҳамун филмро тамошо карданаш мумкин аст. Аммо баръакс мекунем, падару модарои азиз, моҳо баръакс мекунем, дар фарзандмон дар пеш бармон эстодагӣ, дар бармон ғелидагӣ, мо ягон кинои боевик занӯзанию кишокиширо тамошо мекунем. Ина нигоҳ кунед, психологияи ҳамун кӯдак нигоҳ кунед, баъд чӣ хел меша. Баъд мегӯяд ки кӯдакамон псих шудиянд, гапамонро гӯш намекунану. Нигоҳ кунед, аҳамиятшон чиест, ку ҳамун баъди ҳамун кино тамошо кардан зеҳни кӯдак чӣ хел тезай. Ягон ҳамун корое ки ҳавоё анҷом додагиянд, дӯстои азиз, ҳамун киноро тамошо мекунӣ, корое ки ҳавоё анҷом метиҳанд, ку ҳамина дар вақти бозӣ карданшон ҳамин кӯдакҳо анҷом метиҳанд ҳамин корҳоро. ҳамун суханое ки гӯям ҳамун кинои ҳомиён буд, чӣ буд? Хок дар сараш ҳамун кинора, ҳамун кинои ҳомиён буд, чӣ буд? Ҳамун кинои ҳомиён ҳар рӯз ина бози тақлид мекунанд. Наҷибу Хелӣ, Йигиту Хелӣ бо тақлид карда мехезанд, гав мезананд, рӯ тонсиё қати тақлид кунитон мехезанд. Биро кӯдакҳоро ман ҳамихелӣ хеста, баъд ҳамихелӣ ноҳангуштаву даҳангушта гуфта тақлид кардаву якдигаршонро ягон кору ҳодиса мекунанд. ҳамина бардори азиз аҳамият додагием. Мисол ягон кинои ягон ҷангӣ тамошо кунанд, ҳамун кӯдакҳо дар бозишон истифода мебаранд. Ҳамин бозикунишонда ягон сухани ҳавоё гуфтагиро, ҳамун сухани ҳавоё гуфтагиро ё ягон кори кардагии ҳавоёро истифода мебаранд. Аммо баръакс мекунем, кӯдаконмон дар бармону ягон кинои гӯем фаҳшу фашора фарзандмон дар бармон истодагӣ тамошо мекунем. Чӣ дига меомӯзанд мо? Мо фақат баръакс кардесем, ки фарзандомонро ба ҷои як сухани хуба гап задан, як одобу рафторро омӯхтан, баръакс меомӯзем. Админ шакаровда биёин. Зинда бошед дурай ватан, модари азиз, саломат бошед. Иншааллоҳ ҳамааш мешавад. Раҳмати калон миннатдорем. мо аку худо хоҳад соҳиби хонаро интизор мешавем. Соҳиби хона магазин рафтагиянд, биёянд, баъд ҳамроҳ гӯем дар ми сари стол мешинему хӯрокмона иншоаллоҳ баъд мехӯрему.
баъди хӯрок хӯрдан ва баъдан иншоаллоҳ намози хуфтанам мехонуму ва баъдан дар канали ҳунар ва табиат пахши мустақим мегзаронем иншоаллоҳ. хӯрок ҳамааш тайёр кардагӣ ҳастае, дар ҳаминҷа мондагиаю, лекин гуфтию гапҳо ки аднамо неинтересно сидет за столу и кушать. Дасти бисёрӣ гилаем, бисёрӣ мешинӣ, ба ҳазир ба ошӣ гӯем хай ғарибем, лекин ин чизое ки мо мехӯрем, гули чизеро мехӯрем, лекин бовар кунед бародарои азиз, ҳамин лаззати ҳамин хӯрока дурем ҳақиқатан, дурем аз назди падару модар, аз назди фарзандон, аз назди хешу таборон мисол дурем. Ҳамин лаззати ҳамин хӯрок мегӣ ки каҳ хӯрдестам. Лаззат дору аихел дар асл мисол фикр кунӣ, як каҳ хӯрдестам мегӣ тамом дар ин ғарибӣ. Лекин ҳамин ирдам шукронаи Аллоҳ мекунем ки шукрона кунед, ба доду нододи Худо мегӯям. Так. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. Ман пахши мустақима қатъ мекунам. Иншоаллоҳ соатҳои 9:30 ба 10 пахши мустақим мекунем ба канали ҳунар ва табиат. Худо хоҳад пахши мустақима сар метиҳем, баъд иншоаллоҳ биёем. худованд нигаҳбонтон бошад. худованд коротонро бобарор гардонаву умри дарозтон тиёву ризқи фарозтон тиёву ҳамеша сарсабзу сарбаланд бошен.
هر جا سفر میکنین خداوند سفری سفید و سفری بی خطرتون که او خداوند هر مراد و مقصد دارین به مقصداتون رسونتون و الله مغفر لی ولی والدی ولی استاذ ولی جمیع المؤمنین و المؤمنات و المسلمین و المسلمات الاحیاء منهم والاموات انک مجیب دعوات و رافع درجات و منزل برکات و قاضی الحاجات برحمتک یا ارحم الراحمین. خداوند نگهبانتون باشه برادر عزیز. خدا حافظ. مادر جان نسوای نشته